салом алайкум дӯстои рӯз навигари аҷоиб яке Rap.Tj кандани Ralik ва дигаре жалоб шапа када диюм канали Shona Махкам кадестан рафтем гӯш мекунем. ҳозир Ralik барои мухлисои худ апрос монд. Ralik official ё Rap.Tj? Ralik мега дани момент ӯ мод дада будай. Дани момент ман мод дадаям даре. Ralik мега ӯ Shon якам неки ӯ дуюм бида намехост. Кай ҳо Shon якам неки бояд ман поёни Shon намедам вақт. Ура панҷим ҷо бидан нафоридай. Ман зеби панҷим ҷо нестам деки мара удалид кард. мухлисоша талаб дора ки Rap.Tj надроянд. Илтимос Rap.Tj надроем. ва репои навша метонен айнами сомона дастрас кунед. Сомонаи кетенке music.com ва ошкоро Rap.Tj рафтанша гуфт. Rap.Tj панон 800 сол ба худо мухлисон қатӣ момед. Дим навигари, яъне канали Shon MC Shon TV-ра жалоб шапак кадестан. Алака якам жалобом. Мега жалбо ранги аввала бо дим ба дим омадестай. Бо Махкам кадестан. Баъдам жалоб шапак омад Махкам шид. Ҳозир бо ҳам хеле ва ба наздикии иша Махкам мешавад. ишам Махкам шуд. баъди қакорбор Shon MC ҳайроне ки чӣ кор куна ва намедонистай чӣ кор кадан. Честно, ман даже намедонам чӣ кор кунам. Shon фикр кадестай ки жалбкадагиро ёфтай. Ба фикрам ки мо фаҳмидем мушкилай. ва ба ҳамо касо гуфт ки дӯстиро намехоҳен ладна душманӣ. Не хотите мира? Ладно, война. бародаро ами буд навигари акао да бирдборӣ мехоҳем. агар видео мақбул шуда боша подписатса мекунем, лайк мемонем, комментарий мекунем. хайр.